дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинҳои фурӯшӣ. Видеоро то охир тамошо кунед. Бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. кадоме дар видеои ман лайк бимона, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби намқадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. видеонавора сар мекунем ай хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшии мо дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Шомансур. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. баня, кухнӣ дар дохили хона аст. 2 таххона, ошхона, баня дора. документош 100% аст. об ва светаш ҳаст. нархаш 220 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависед. касе ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, ҳатман дар канал обуна шавед, видеоро тамошо кунед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳана. 14 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. баня, кухнӣ дар дохили хона аст. хона без ремонт, коробка аст. чихе ки шумо дар сурато дидестен. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. нархаш 160 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. варианти алишиам ҳастай. касе харидори аниқ аст, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Сайҳун. 10 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонара срочно фурӯхта мешавад. алишам карда мешавад. нархаш 150 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар теппаи Самарқандӣ. 6 сотиқ заминай, 3 дар хона бо калидоруш, фундаментиша рехтагӣ. ҳуҷҷатош 100% аст. об ва светаш дар наздикиш аст. замина срочно фурӯхта мешавад. нархаш 75 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. касе харидори аниқ аст, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби замин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2114. соли бароришаш
2006. Объем мотор 1.6. Сӯзишворияш бензин. Коробка передач механик. Кузаш хачбек. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Мошин состояниш 100% аст. Ягон камбудӣ надорад. Мошин тозаҳак аст. Балондош 90%. мошина срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 22000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. касе харидори аниқ аст, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ Opel Astra G. соли бароришаш 2006. объем мотор 1.6. сӯзишворияш бензини холӣ. коробка передач автомат. кузаш хачбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 1 сола документ дорад. мошин тозаҳак аст. ягон камбудӣ надорад. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 55000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2199. соли бароришаш 2004. объем мотор 1.5. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳуҷҷатош 100% аст. мошин ягон камбудӣ надорад. состояниш 100% аст. нархаш 12000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, ҳатман дар видео барои дастгирии мо лайк монед ва фикротона дар комментария бинависен. айгуҷо хонаем, айгуҷо мошин, айгуҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар комментария бинависен. мо фикрои шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтем, мо ҳамуҷа видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо видеора падилитса кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.